бинандагони азиз салом. Нашри навбати барномаи криминалии милитсияҳоми ҷомеаро аз муассисаи давлатии телевизиони Сафина манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Омина Табарро. чанд рӯз қабл аз кӯчаи Қаюмови шаҳри Ҳисор ҷасади ҷавонзани 32 сола сокини шаҳри мазкур бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардид. Дар натиҷаи хуб ба роҳ мондани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як нафар сокини ноҳияи Кушониён ҳамчун гумонбар дар содир намудани ин ҷинояти махсусан вазнин боздошт гардид. шарҳи васеъи ҷинояти мазкур дар гузориши ҳамкоронамон. ҷавонон ояндаи миллат, пешбарандаи роҳи неки ниёгон ва созандаи ҷомеаи солим ба шумор рафта, барои дар тинати онҳо ҷой кардани ҳисси ватандӯстию хештаншиносиро аз хурдӣ бояд пайвандону аҳли ҷамоатчигӣ ҷой намоянд. мутаассифона бадрафторию кирдори баъди афроди алоҳида ва ҷиноятпеша ҳамеша боиси ҷабру зулм дидани одамон гардида, дар натиҷаи амалҳои ҷинояткоронаи онҳо ба ҳаёту саломатии шаҳрвандон зарару зиёни ҷуброннашаванда мерасад. санаи 4 феврали соли равон шаҳрванд Халилов Абдукарим Абдуҷалилович сокини ноҳияи Кушониён барои содир намудани ҷинояти одамкушӣ боздошт гардид. гумонбаршуда бо шаҳрванд Қаҳорова Шамигул исқоматкунандаи деҳаи уртабузи шаҳри мазкур дар маркази шаҳри Ҳисор дар яке аз нуқтаҳои фурӯши машруботҳои спиртӣ бо ҳам нӯшокии спиртӣ истеъмол карда, бинобар дар ҳолати матӯшӣ қарор доштани Қаҳорова ӯро ба ҷои беодам бурда ба номуси ӯ дастдарозӣ кардааст. пас аз муқобилият нишон додани Қаҳорова ӯро мавриди лати кӯб қарор дода бо истифода аз санг ба сару рӯяш зада ба ҳалокат расонидааст. гумонбаршаванда пас аз анҷом додани кирдорҳои ҷиноятии худ ҷои ҳодисаро тарк мекунад. дар натиҷаи амалиёти фаврии ҷустуҷӯ аз ҷониби кормандони бахши оперативии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ҳисор, Халилов Абдукарим аз ҳудуди шаҳри Душанбе боздошт гардид. вале қайд кардан зарур аст ки ҳеҷ ҷинояти пинҳон ва ҷинояткори беҷазо нахоҳад монд. айни ҳол нисбати дастгиршуда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаҳои 104 қисми 2 ва 138 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз шудааст ва тафтишоти пешакӣ идома дорад. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ҳисор як далели қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатиро ошкор намуданд. сокини 27-солаи шаҳри мазкур аз ҳиссиёти авбошӣ бо як нафар истиқоматкунандаи ҳамин шаҳр муноқиша карда, ӯро бо кор захмӣ кардааст. ҳамкоронамон ин ҷиноятро шарҳ медиҳанд. аксар маврид муноқишаи лафзии ҷавонон дар заминаи хусумати кӯчак ба лату кӯб табдилӣ ёфта қасдан ба саломатии якдигар зарарҳои вазнини ҷисмонӣ мерасонанд. гоҳо аз беэҳтиётии чунин муносибати онҳо ба якдигар боиси ҷароҳат бардоштани нафаре мегардад. санаи 4 феврали соли ҷорӣ шаҳрванд Мирзо Ғуломов Акрам соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи деҳаи Хонақоҳи шаҳри Ҳисор аз ҳиссиёти авбошӣ бо шаҳрванд Носиров Ҷамшед соли таваллудаш 1971 муноқиша намуда, ӯро мавриди лату кӯб қарор дода, аз ин қонеъ нагардида боз бо истифода аз кор ба шиками ҷабрида мезанад. фурӯмад ҳаминҷа ҷамъ шуд. рост хунак ҳам кӯчара гирифта. уста аҷош хест кӯчакати дар худ язадам гирифта мешавад. ки дар натиҷа шаҳрванд Носиров ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта бистарии беморхона мегардад. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ҳисор дар натиҷаи бурдани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар муддати кӯтоҳтарин гумонбаршударо дастгир намуданд. айни ҳол шаҳрванд Мирзо Ғуломов Акрам дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, нисбаташ тибқи талаботи моддаи 110 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишоти пешакӣ идома дорад. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Балҷувон як гурӯҳ ҷавонону ноболиғонро барои содир намудани 3 ҳолати ҷинояти дуздӣ боздошт намуданд. дастгиршудагон бо ин кирдори ҷиноятии худ ба ҷабрдидагон наздики 40 000 сомонӣ зарари иқтисодӣ расониданд. гузориши ҳамкорамон Бунафша Боронова дар ин хусус. Маҳмадалиев Бахтиёр Алихонович соли таваллудаш 1999 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Балҷувон, деҳаи Калтачанор, ноболиғ сокини ноҳияи Балҷувон, деҳаи Боймирзо. Валиев Рамазон Қувваталиевич соли таваллудаш 1998 сокини ноҳияи Балҷувон, деҳаи Калтачанор. Валиев Алиҷон 3 маротиба бо маслиҳати пешакӣ рафта бо роҳи кандани тирезачаи таххонаи дукони таъмири телефонҳои мобилӣ воқеъ дар ноҳияи Балҷувон ки ба шаҳрванд Шарифов
صادقجان رحیموویچ تعلق دارد وارد این دکان شده از آنجا 3 عدد پلنشت های تمغه های گوناگون که ارزش هر یک عددی آنها 1000 سامانی، 32 عدد تلفن های موبیلی تمغه هایشان گوناگون که ارزش هر یکی آنها از 500 تا 150 سامانی، 1 عدد تجهیزات اشاره کننده راه تمغه پیونری ارزشش 250 سامانی، 3 عدد چراغ های روشن دهنده حربی ارزش هر یک عددش 200 سامانی، اینچنین لوازماتی تکنیکی وابسته به تلفن های موبیلی که جمع به مبلغ 1250 سامانی را تشکیل می کند دزدیده از جای حادثه غیب می زنند که به شهروند شریف و صادق جان جمع به مبلغ 13550 سامانی ضرر جدی رسانیدند. به همین مانند باز به مصلحت پیشکی برای کندن بالای بام انبار نگهداری غله شهروند محمدالله حکوملی واقع در ناحیه بلجوان شده از آنجا 5000 کیلوگرم غله ها را دزدیده از جای حادثه غیب زده ضررهای به شهروندان رسانیده شده شخصان جمع به مبلغ 39970 سامانی را تشکیل می کند. ҷиҳати таъмини талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи барномаи миллии пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон барои солҳои 2020-2024 кормандони раёсати огоҳонии пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва коллеҷу омӯзишгоҳҳо пайваста вохӯриҳои мақсаднок доир менамоянд. чунин як вохӯрии судманд ҳафтаи равон бо ҳайати омӯзгорону хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 60 ноҳияи синои шаҳри душанбе вобаста ба масоили марбут ба ҳамкориҳои тарафайни мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мактабу маориф ва оила баргузор гардид. дар вохӯрии роҳбарият ва кормандони раёсати огоҳонии пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ ҷавонони фаъол омӯзгорон ва толибилмони муассисаи таълимии номбурда иштирок намуданд. тавре дар ҷараёни вохӯрӣ изҳор гардид қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи барномаи миллии пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон барои солҳои 2020-2024 саривақтӣ буда иҷроиши он ба пешгирии ҳама гуна ҳуқуқвайронкуниҳо мусоидат мекунад. баромадкунандагон атрофи масоили пешгирии ҳолатҳои шомил гардидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ғайриқонунӣ, муноқишаҳои байнимактабӣ ва авбошии ноболиғон ибрози андеша намуданд. ҳамзамон оид ба машғул шудан ба варзиш, бурдани тарзи ҳаёти солим, донишомӯзиву хониши намунавӣ, эҳтироми волидону устодон, садоқату муҳаббат ба халқу ватан ва дурӣ ҷустан аз рафиқону ашхоси ҷиноятпеша ва амалҳои ғайриқонунӣ суханрониҳо карда шуда наврасонро бо омӯзиши илму маърифат ва рафтору гуфтори намунавӣ ҳидоят намуданд. қайд кардан зарур аст ки чунин вохӯриву суҳбатҳои муфид дар дигар мактабу муассисаҳои таълимии кишвар низ ба нақша гирифта шудаанд. новобаста аз таъкиду муроҷиат ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбарияти давлату ҳукумат ҷиҳати истифодаи сарфакоронаву боинсофона ва мақсадноки нерӯи барқ инчунин ба таври қатъӣ пешгирӣ кардани исрофкории он бархе аз нафарон ҳанӯз ҳам дидаву дониста ба масрафшавии нерӯи барқ роҳ медиҳанд ки ба буҷаи давлат зарари калони моддӣ мерасонад. ҷиҳати пешгирии чунин ҳолатҳо аз ҷониби гурӯҳҳои кории мақомоти корҳои дохилӣ бахусус кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ пайваста дар байни ҷомеа корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. зимни як чорабинии мақсаднок аз тарафи кормандони хадамоти давлатии оташнишонии минтақаи Кӯлоб муайян карда шуд ки дар ҷамоати деҳоти даҳанаи шаҳри Кӯлоб роҳбараш Зоғаков Фарҳод ба масъалаи мазкур диққати зарурӣ дода намешавад. аз ҷумла дар бинои ҷамоати мазкур пайвасти кабелу ноқилҳои барқӣ ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ набуда дар аксар қитъаҳо урёну овезон мебошанд. ҳамчунин барои гарм намудани утоқҳои корӣ аз ҳар гуна асбобу таҷҳизотҳои гармидиҳандаи барқӣ дар ҳолати садамавӣ буда фаровон истифода бурда мешавад. бар замми ин дар сипари барқӣ аз муҳофизаткунандаҳои худсох истифода шуда лампаҳои тафсон низ васеъ истифода карда мешаванд ки он боиси масрафшавии барзиёди нерӯи барқ мегардад. илова бар ин дар ҳудуди бинои ҷамоат миқдори зиёди ҳар гуна маводҳои зуддаргиранда нигоҳ дошта мешавад. вобаста ба ҳолати ҷойдошта нисбати раиси ҷамоати мазкур маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ҷарима татбиқ карда шуд. ба ҳамин монанд камбудӣ
камбудиҳои зиёди зидди сӯхторӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 ҷамоати деҳоти даҳнаи шаҳри Кӯлоб роҳбараш Шериф Зоиршоҳ ошкор карда шуд. Аз бемасъулиятии сарвари мактаб барои гарм намудани утоқҳои кории муассиса аз асбобҳои гармидиҳандаи барқии худсохт дар ҳолати садамавӣ буда васеъ истифода бурда мешавад. Кабелу ноқилҳои барқӣ низ дар аксар қитъаҳо дар ҳолати хавфи сар задани сӯхтор қарор доранду дар ҳудуди бинои мактаб ҳар гуна маводҳои зуддаргиранда бетартибона нигоҳ дошта мешаванд. Бинобар камбудиҳои ҷойдошта нисбати директори мактаб протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ҷарима татбиқ карда шуд. инҷо расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. Хайр, сеҳатманду хонобод бошед.